سلام علیکم برادران، خوش آمدید به کانال من. مرحبا. یک لایک میزنید، پادپیس فراموش نکنید برادران. این یک تا سهمی فروشی بوده است. 23 بیخ درختی کلانشای برادران. 23 بیخ درختی کلانشای سونی. این بیش سوتقه 23 سوتق با پیلوس 23 سوتق دیگه 23 سوتق دیگه با زمین کشوده شای تگی داشتنده. нархаш бародаро 70000 сомон бо арзон мешавад. ҷои замини обӣ, замини хок, ягон хелаш не санг панг ядона ёфта наметавонед. заминои хокӣ аз ҷо поин, шароиташ бениҳоят нағз, обаш вафше зӯр. замини мана ҳамин наздики онда ҳай ҳамин территорияда обаш бемалол. обши 23 бех зардолушай саҳм одамои навз документош навз ҳамаш якум даст. рамин харидор аниқ боштон. экран ба номери телефони ман мебурад. телефон кунтон қати савдо мекунем, мефурӯшем. харидор аниқ боштон га телефон кунтон бародаро. саб думобайн кишт мекарагию ду қатор зардолу бо четонда тупутуам хел олучи тупутуам хел гапукорошай. ҳамин дарахтош 20 сола 25 сола бародаро. дарахтош ҳамаш мекараги дарахт. дарахтош мекараги калон 20 яшиқ. ҳамин камаш 10 яшиқ мекунад. ондагиш калонош 20 яшиқ 25 яшиқ мекараги дарахто бародаро. обаш бениҳоят зӯр. обаш пастяни обашай. заминош хокӣ мана. замино хокӣ ягон хел шағал пағлаш немана. замино хокӣ ҳамаш. намеш ма биеда мекунем, дига чиз мекунем, не тамом чиз кардам мумкин. бояд ду қатор, як қатор мобайн, як қатор дига он тарафаш буд зардол мешавад, се мешавад, шинонда мешавад. ана бародаро. харидор аниқ бошон телефон кунтон гам мезанем, нарху набоша. бояд тун ута дарахтои мобайншан дига ёба шинондагар обша 30 бех зардолу мешавад. бо пилус бо 23 сотиқ дига таги даштан замини кушода шай. ми ҳар ду ҷата сам. харидор аниқ бошон телефон кунтон бародарҷоно.